ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 7 километр қарор дорем, ноҳияи Шоҳмансур. Аз ин тараф 9 километр Аманал ва шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат. Аз ин тараф бошад бозори Ховарон ва рост роҳ ба сӯи Сеюм база ва гардиши фурудгоҳ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дӯстони азиз дар назди маркази тибби Авиценна ҷойгир аст, дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ. Суҳбат гап мезанем, рафт. Марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 3 ошона ҷойгир аст. Мана ҳамин трезор мебошад, ҳам ин тарафа нигоҳ мекунад, ҳам у тарафи дома ворид мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 4 хонагая 5 хонага кардагиам бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 5 ошона иборат аст. Техпаспорт дорад, бе чизу чорааш фурӯхта мешавад. Навор мона ҳатман та охира тамошо кунем. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом дар инҷо бошад. Сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ошхона, чорум ва панҷум ҳуҷра. ин бошад даромадгоҳ ва роҳрав. Аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ дар бино отопление гузарондагиам дӯстони азиз, ман ҳамин трубаи отопление мебошад. ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст аз ҷиҳати зерсохт, чунки дар наздаш мактаби 71, мактаби 29, гимназия, дута садик, масҷид, бозори Ховарон, бозорча, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор аст дӯстони азиз. ин ҳоҷатхона термекс ҳаст. инҷо бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, 4 хонага 5 хонага кардагиам, яъне аз ошхона ба балкон гузарондагиам ва ошхонаи ҳуҷраи истиқоматӣ кардагиам дӯстони азиз. хуби ин хона дар он мебошад ки ҳама ҳуҷраҳояш треза дорад, ягон ҳуҷраи бетрезадор нест. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. марҳамат дӯстони азиз, дар назди бино маркази тибби Авиценна ҳаст ва камтар поёнтар аллакай раҳи калон мешавад. Якчандта мактабҳо, мана ин мактаб мебошад, дар назди бино ҷойгир аст. Дар ин тараф ҳам ҳаст садикҳо, масҷид, як дунё мағоза, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар назди хона ҳаст. ин чорум ҳуҷраи истиқоматӣ ва чорум ҳуҷраам боз балконам дорад. ин балкон дута дар дорад, ҳам аз тарафи ошхона, ҳам аз тарафи ин ҳуҷра. дар инҷо бошад ҳаммом ва ин охирон, яъне панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки гуфтем, дар бино отопление гузарондагӣ. нархи хона бошад 760 000 сомонӣ, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.